фаришта Аминова узви Федератсияи Миллии ушӯи Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва ӯ яке аз варзишгари муваффақи федератсияи мазкурам эътироф мешавад. албатта ин муваффақиятро дар майдони набард манзур кардааст. мавсуф нозикии ушӯро аз мураббии ҷавон Мавлон Сафаров омӯхтааст. аслан ба ушу варзишгарон аз хурдсолӣ аъзо мешаванд, яъне ба гуфтаи мутахассисон ин синну сол барои дар сатҳи лозима ва зарурӣ аз худ кардани сабку усулҳои яккарбаи шарқӣ хело мувофиқ аст. илова бар ин қабл аз қоидаи ушуро омӯхтан бояд шахс аз акробатикаи варзишӣ воқиф бошад, чунки иҷрои сабку усулҳои ушу аз акробатика манша мегирад. фаришта дар ибтидо машқро аз ушу таолу ки гимнастикаи хитоӣ мегӯянд оғоз кардааст. ман вақте ки духтароро медидам ба толори варзишӣ медаромадан машқу тамрин мекардан, ман рӯзе ба он ҷо рафта дидам ки чӣ хел духтарҳо Файза ва Элеонора, Ҳикматова Нозанин машқу тамрин мекарданд ва шавқи ман ҳамон қадар зиёд шуд ва ман хостам ки ба ҳамин намуди варзиш рафта машқу тамрин кунам ва вақте ки ман бо ҳамроҳи модарам ба ин толори варзишӣ омадам, устодам Сафаров Мавлон маро қабул кард ва ман ин машқро шурӯъ кардам. хело хуб. барои шумо рӯзи аввалин чӣ гуна буд? яъне ана ҳамин рӯзҳои аввале ки пушти сар мекардед, барои шумо чӣ гуна буд? мақсад яъне машқу тамринҳо вақте ки варзишгар машқро сараввал шурӯъ мекунад, он усулҳое ки мураббӣ нишон медиҳад, фикр мекунам то як андозае барои ҳар як нафар мушкил аст. хуб, ин рӯзҳои аввалинро чӣ гуна пушти сар намудед? аввалин рӯзе ки ман ба варзиш машғул шудам, аввалин маротиба дар назари ман хеле мушкил буд, аммо ман ин мушкилиро паси сар намудам. аввалин маротиба устодам Сафаров Мавлон ба ман нозукиҳои ушу таълу, яъне гимнастикаи хитоӣ мебошад ки ин ба духтар хело мувофиқ аст. аввалин маротиба устодам Сафаров Мавлон ҳамин намуди варзишро, намуди машқро ба ман нишон дод ва пас аз он ба ушу санда ки ин ба духтар хело мушкил аст, аммо ба ин нигоҳ накардам. ман мехостам ки ин намуди варзишро ҳам аз худ кунам. чун завқи баланд дошту дар интихобаш қоим буд, машқро хуб иҷро намуд. ҳамин аст ки пас аз 3 моҳи тамрин ба ҳаққи ширкат дар мусобиқаро пайдо кард. сабқати нахустинаш сатҳи шаҳриро дошту ҳунарашро дар гимнастикаи хитоӣ санҷид. ман ба мусобиқаи шаҳрӣ ки дар шаҳри Душанбе шуда буд, ба он ҷо рафта ва сазовори ҷои дуюм гаштам. бори аввал ба ҳамин мусобиқа роҳ ёфтед, баромад кардед, то куҷо итминон доштед ки сазовори ҷои дуюм мегардед? вақте ки ба мусобиқа меравӣ, дар дилат тарс аст ва хаёл мекунӣ ки ту наметавонӣ ягон ҷо бигирӣ, аммо вақте ки ба рӯи гиле мебароӣ ва тарси ту гум мешавад. аммо аввалин баромаде ки ман кардам, бисёр тарсида будам, хаёл кардам ки ҷо намегирам, чунки дар он ҷо духтарҳо хело бисёр буданд ва хело намуди ушу таълуро асудааш хело хуб мебаромаданд. аммо ба ин тарси худ нигоҳ накарда мехостам ки мисли онҳо хело зеботар ва ушу таълу як нозукие дорад ва ман хостам ки ҳамон нозукие ки он духтарҳо мекарданд онҳоро аз худ кунам. аввалин ба мусобиқаи шаҳрие ки ман баромад кардам то ҳол дар хотири ман ҳаст, чунки чӣ тарсе ки ман доштам ҳамаи онҳо дар ёди ман мемонад. шумо аз ҷои гирифтаи худ қаноатманд шудед? бале, ман вақте ки аввалин бор баромад кардам, ҷои намоён яъне дуюмро ишғол кардам ва ман аз худам зиёдтар боз боварӣ доштам ки сазовори ҷои аввал гардам. хуб, аз рӯи ушу таълу баромад кардед дар ин мусобиқа. аслан дар ушу таълу варзишгарон бо асбобҳои варзишӣ баромад мекунанд. мехостем бифаҳмем ки шумо бо кадом асбоби варзишӣ ҳунару истеъдоди худро нишон додед? аввалин мусобиқаи шаҳрие ки ман баромад кардам намуди 9-1 ки бидуни ягон асбоб мебошад,
дар он тамоми ҳаракатҳои варзиширо иҷро мекунем. Фаришта, хуб, аллакай ҷои дуюмро гирифтед дар ин мусобиқа. Ин мусобиқаи аввалини шумо буд ва атрофиён, ёру дӯстон, падару модар чӣ гуна шуморо қабул намуданд? Чӣ суханҳо гуфтанд дар бобати ҳамин натиҷаи нишондодаи шумо? вақте ки ман ба хона рафтам, онҳо хеле хурсанд шуданд ва гуфтанд ки ман каме роҳ афтодаам шуда будам ки ҷои дуюм, сазовари ҷои дуюм гашта будам, аммо модарам ки хеле бо ман меҳрубон аст ба ман гуфт ки ту зиқ нашав, мусобиқаҳо дар пеш аст, ин аввалин мусобиқаи баромади ту буд, ту бояд роҳ афтода нашавӣ, ту бояд боз зиёдтар машқу тамрин кунӣ ки сазовари ҷойҳои аввал гардӣ. падарам ҳам хеле хурсанд шуда буд ва мегуфт ки роҳ афтода нашав, боз дар пеш мусобиқаҳои зиёде аст, ту метавонӣ дар он ҷо сазовари ҷойҳои аввал гардӣ. Ва ин гапҳои падару модарам ба ман хеле таъсири зиёде расон ва ман хостам ки ҳамон қадар боз зиёдтар машқу тамрин кунам ва сазовари ҷойҳои аввал гардам. Беҳтарин. дар нави ушу тавлу ё худ гимнастикаи хитоӣ бештар духтарон таваҷҷӯҳ доранд. аниқтараш ин намуд намоишӣ буда, амалу ҳаракатҳо бо чӯб, шамшер ва дигар лавозимоти варзишӣ иҷро карда мешавад ва дар мусобиқаҳо доварон ба ҳаракати варзишгар баҳо медиҳанд ва дар муқоиса ба дигар яккарбаҳои шарқӣ нозукона амалӣ меёбад. мусобиқаи ояндаи фаришта оддӣ набуда, балки дар сатҳи ҷумҳуравӣ ташкил гардид. акнун ӯро лозим омад то худро дар нави тавлу ва санда моҳрибаи хитоӣ бисанҷад. ин дафъа ҳам устодашро ноумед накард. баъд аз мусобиқаи шаҳрӣ дар соли 2018 мусобиқаи ҷумҳуриявӣ дар шаҳри Душанбе баргузор гардида буд ва ман дар он ҷо иштирок кардам аз намуди ушу тавлу ва ушу санда ва аз ҳардуяшон сазовари ҷои аввал гаштам. Чӣ гуна барои шумо муяссар шуд ки дар як мусобиқа як бора дар ушу тавлу, ушу санда натиҷаи хубтар яъне нишон додед? вақте ки гапҳои падару модарам дар ёди ман мезаданд, ҳамон қадар бисёртар машқу тамрин мекардам ки сазовари ҷои аввал гардам. Сараввал мехостам танҳо аз ушу тавлу баромад кунам, аммо вақте ки ман медидам Файзу ва Элеонора чӣ хел аз намуди ушу санда баромад мекунанд, ман ҳамон қадар мехостам ки мисли он аз намуди ушу санда ҳам баромад кунам ва устодам Сафаро Маълон ба ман хело кӯмакҳои зиёд кард ки ман ушу сандаро аз худ кунам ва дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ иштирок накунам. дар намуди ушу тавлу аллакай яъне як маротиба баромад намудед дар мусобиқаи шаҳрӣ ва ин бори дуюм буд ки дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ аз рӯи ушу тавлу ҳам баромад кардед, сазовори ҷои аввал гаштед. вале аз рӯи ушу санда бори аввал ҳунари худро санҷидед, яъне ҳунари худро нишон додед. дар ана ҳамин ушу санда шумо чанд ҳариф доштед ва онҳоро чӣ гуна шикаст додед ки сазовори ҷои аввал шудед? намуди ушу тавлу яъне гимнастикаи хитоӣ мебошад, аммо ушу санда муворибаи тан ба тан мебошад ки дар он усулҳои даст, поча, гӯштинг инҳоро ҳамаашро дар ушу санда истифода мебарем. дар ин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ аз тамоми ноҳияҳо, вилоятҳо омада буданд ва дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ иштирок карданд ки худи ҳарифони ман аз Ваҳдат, Бохтар ва аз шаҳри Душанбе ва аз Суғд ва бо онҳо рақобат кардам ва натиҷаи хубе нишон додам ва устодам Сафаро Маълон аз ин хеле хурсанд шуда буд. аз ҳама рақиби пурқуввати худ киро ҳисоб мекунед? аз ҳама рақиби пурқуввати ман ин аз вилояти Хатлон мебошад ки он ҳам мисли ман мехост ки сазовари ҷои аввал гардад. ҳар як духтар, ҳар як писар орзу дорад ки сазовари ҷои аввал гардад, аммо на ҳама кас метавонад ҷои аввалро гирад, аммо чунки хело мушкил аст ҷои аввалро гирифтан, аммо ман ба ин ҳама мушкилиҳо нигоҳ накарда хостам ки ҷои аввалро гирам ва ман бо қуввозмоӣ намуда хело мушкил буд ҷои аввалро гирифтан, чунки он ҳам хело пурқувват буд ва ман бо гирифтани холи зиёд ӯро мағлуб кардам. вақте ки моро
пешакӣ огоҳӣ мекунанд ки мисол мусобиқаҳо дар пеш аст. Пеш аз он устодам Сафаромавлом ба мо мегӯяд ки одам бояд натарсад ва чи дар дил чӣ тарсе дорад, онро вақте ки барои гиле мебарояд, онро паси сар намояд. Чунки вақте ки одам метарсад, баромад кардан наметавонад ва ҳама инҳоро пеш аз баромад кардан устодам Сафаромавлом ба мо мефаҳмонад ки одам бояд натарсад, бояд ҳамон қадар вақте ки барои гиле мебарояд, ҳамон қадар қувваҳояш зиёд шавад. خیلی خوب. خب برای شما مشکل نبود که در یک مسابقه یک بار از روی دو نمود برآمد کردن و یعنی نتیجه خوب نشون دادن؟ مشکل است، اما باید این مشکل را همش را پس سر نماییم. وقتی که آدم پیش از برآمد کردن به خود مقصد میگذارد که من باید جای اول را اشغال کنم، این به خودش باز یک حسیات زیاد میدهد و قوای آن آدم همون قدر زیادتر میشود. من این را در خودم دیدم و با آدمانی که پیش از برآمد کردن میترسند توصیه میدیم که باید نترسند، همون قدر با خودشون باوری داشته باشند، حتما به مقصد خود میرسند. مسلم است که گذراندن همایش‌های تعلیمی و تمرینی بیرون از مرز وطن با تجربه غنی پیدا کردن ورزشگران مساعدت میکند. گرچنده فدراسیای مذکور این اقدام را راه‌اندازی نکرده است، لیکن در گذراندن کورس‌های بازآموزی با دعوت متخصصان از خارج کشور، علل خصوص از جمهوری مردمی چین، سهمی نظر است دارد. اصلا اوشو در شهر دوشنبه و شهر خوجند بیشتر ترقی کرده است. مثلا در شهر باستانی خوجند با اوشو تاولو توجه زیادتر است و بیشتر دختران با آموزش آن فرا گرفته شدند. چمپیونات جهانی سال 2019 که در کشور مردمی چین دایر شد، با عضو منتخب تاجیکستان دختران هم شامل شدند. علاوه بر این آنان از سبقت جهانی با نتیجه های نظرس به وطن بازگشت. فرشته امینова نیز مسابقه جمهوری شهر خوجند به وقوع پیوسته را موفقانه ختم کرده است. قبل از سفر نمودن به همین مسابقه جمهوری، همایش‌های تعلیمی و تمرینی مدت چند روز ادامه کرد و کدام راه و واسطه ها رو به شما مربی آموزان که با کدام واسطه شما باید در همین مسابقه توانید که جای اول رو گیرید. خب عموما ما می‌خواستیم بفهمیم که سری کار شما در چی است که در سه نمود شما موفق شدید. تمام نازوکی اوشو تاولو رو با یکی از متخصص چینی یعنی وان لولو که تمام نازوکی اوشو تاولو رو با ما نشان میداد و می‌آموزاند. از همین سبب من با مسابقه جمهوری رفتم، در آنجا سزاوار جای اول گشتم. مسابقه جمهوری که در برگزار گردیده بود طول 2 روز دوام داد که یک روزش از نماد اوشو سنده و دیگرش از نماد اوشو تاولو. رقیب من از نماد اوشو تاولو از ولایت سوغد بود که من با او آزمایی کردم. آن هم خیلی نماد اوشو تاولو رو با خیلی زیاد نازکی ها اجرا میکرد و من کمی رو افتاده شدم. خیال کردم که جای اول نمیگیرم چون که آن دخترم خیلی زیاد و زیبا نماد اوشو تاولو رو اجرا میکرد، اما من رو افتاده نمیشدم. وقتی که جای دوم رو اشغال مینم سزاوار میگشتم، وقتی که برای گیلم برآمدم ترسم رو گم کردم و از نماد اوشو تاولو برآمد کردم، سزاوار جای اول گشتم. در عین زمان صنعت اوشو در اروپا خیلی ترقی کرد. از این رو در جهان تشکیل و گذراندن سبقت‌های گوناگون به میان آمده، اشتراک اوشوچیان تاجیک هم زیاد گشت. اینجا میتوان چمپیونات جهان در خیتای و مسابقه‌های بین‌المللی در کشورهای روسیه و قرقیزستان را نام گرفت که اوشوچیان ما فعالانه شرکت ورزیدند. مقصد فرشته هم در آینده سنجیدن قوت در مسابقات برون مرزی است. دوستان عزیز، صحبتمون رو از ورزشگاه بوربد با ورزشگر دختر فدراسیای اوشوی ملی جمهوری تاجیکستان فرشته امینова ادامه میدیم. خب فرشته، تا جایی که ما آگاهی داریم سال گذشته هم در مسابقه جمهوری در ولایت سوغد شهر خوجند برآمد کردید و نتیجه خوبتر و بهتر منظور نمودید. کمتر مشکل بود و من در آنجا از نمود
ушусанда ва дулиан баромад кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам. Дулианро мо 3 нафара иҷро карда будем бо Файзова Элеонора ва Ҷумаева Шабнам. хуб дулиан ин як саҳнаи варзишӣ аст ки бо ҳамроҳии 2-3 нафар иҷро карда мешавад. хуб мо мехостем бифаҳмем ки як ана ҳамин саҳнаи варзиширо шумо муддати чанд моҳ омода мекунед ва сипас онро дар мусобиқаҳо иҷро мекунед. Устода мо дулианро ба мо тӯли 1 моҳ омӯзонид ва мо дар шаҳри бостонии Хуҷанд баромад карда сазовори ҷои аввал гаштем. Албатта мушкил аст, чунки мо онро танҳо иҷро намекунем ки онро ҳама 3 нафара ё 4 нафара иҷро мекунанд. Вақте ки як кас ба хатогӣ роҳ дод, ба ҳамаи онҳо ҷои намоён, яъне ки ҳама як ҷои дуюмро гириб, ба ҳамаи онҳо ҷои дуюм медиҳанд. Бояд инро мо дастаҷамона иҷро кунем. То ҷое ки мо маълумот дорем, варзишгарони шаҳри Хуҷанд аз рӯи ушу тавло бисёр як варзишгарони моҳир доранд, бисёр варзишгарони пурқувват ҳастанд ва дар шаҳри Душанбе бо онҳо шумо чӣ гуна рӯбарӯ шудед? Бо онҳо чӣ гуна қуввоозмоӣ кардед? Баъд аз Хуҷанд баргаштан дар худи шаҳри Душанбе мусобиқаи ҷумҳуриявӣ баргузор гардид ки ман дар он ҷо аз намуди ушу тавло ва ушу санда ва дулиан баромад кардам ки дулианро бо ҳамроҳи 2 писар Алишер ва Азам бо ҳамроҳи онҳо иҷро кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам. ҳар як варзишгар ба худ як усули хос дорад, ба худ як усули маъмулӣ дорад ки бештар дар ан ҳамин мусобиқаҳо ҳарифони худро бо ан ҳамин усули дӯстдоштаи худ шикаст медиҳад ё ин ки мағлуб мекунад. Мехостем бифаҳмем ки Фаришта Аминова бо кадом усул бештар рақибони худро ба шикаст дучор менамояд? Ман бо усули дасту поча рақибони худро мағлуб мекунам. Варзишгар бояд чусту чолок ва ҳаракатҳое ки мекунад онҳоро бояд тез кунад. Вақте ки одам дар мусобиқа ҳамон қадар тез ҳаракат мекунад, рақиби он ҳамон қадар худро гум карда намедонад ки чӣ кор кунад. Ин аз ҳама усули осон мебошад ки рақиби худро мағлуб кунед. ватанро дӯст доштан, аз он ифтихор кардан, барои ҳимояи он омода будан, ба қадри сулҳу субот, осудагиву ваҳдат ва истиқлолият расидан, шукронаи соҳибватаниву соҳибдавлатиро ба ҷо оварданро дастури зиндагии ҳаррӯзаи худ қарор медиҳад. хуб дарк мекунад ки барои татбиқи ҳар андешаи воло пеш аз ҳама ҷавонон солим бошанд ва рӯҳи солим танҳо дар ҷисми солиму бардам маъво дорад ва мураббияш муътақид бар он аст ки комёбиҳои мусобиқаҳои дохилӣ такмилдиҳандаи музаффарияту пирӯзиҳои нав ба нави фаъолияти варзишгарии минбаъдааш дар сабқати ҷаҳонӣ хоҳад шуд.